و نشه خر تورسی که مای خدم نیسته. ҳамада салом алейкум бардоро муҳаммад шарипов ҳастам бо шумо ва рубрикаи бозам хабарӣ SM News. ва гап мезанем дар бораи ҷанг байни Израилу Эрон. дар ин видео гап мезанем асосан дар бораи ҳуҷуми, яъне ки ҳуҷуми ҷавобии Эрон ба Изроил. лекин фаромӯш кардан дар кор нест. ониша ки аввалан Изроил ҳуҷум мекуна ба Эрон. яъне ки Изроил ҳуҷум мекуна ба якчанд объектҳои ядерии Эрон ва нобуд мекуна якчанд лидероеро ки ҷавобгӯанд ба барномаҳои ядерӣ, олим ва генералҳоро. ва бале ин ҳуҷуми Израил беҷавоб намемона ва Эрон садҳо мушакҳои баллистикӣ мезана ба Израил. албатта ин кишвар дорои мушакҳои баллистикӣ ҳаст. ман намедонам видео кай мебарад, лекин то саҳнаи рӯзи шанбе дар вақти зарба задани Эрон ба Израил даҳо одамо захмӣ шудаган ва як зан вафот мекунад. лекин мо медонем ки Изроил чӣ гуна пинҳон мекунанд зарарҳои худша. дар ин бора дар давоми видео бо пурратар гап мезанем. лайк монданро ҳатман фаромӯш накунед дӯсто ва оғоз мекунем барномаро. мавзӯи ҳастае дӯсто ки дар бисёр ҷойҳо ҳастае, дар телеграм каналҳо, дар ягон каналҳои нидаблогеро ва маълумот пурра нест. як видеоро мепартоянд, дар бораш гап мезананд, фалон кор шудагиай. ҳамин қадар бетартиби бисёрае ки ҳатто видеоҳоеро мепартоянд ки аз ҳуҷумҳои пешинае, на ин ки ҳозира, ва мардум ба ин бовар мекунанд. яъне ки замона ҳамун замони шудагиае ки хеле ҳам қине бовар кардан бо ягон хабар. намедонӣ ки хабар асли воқеӣ дора ва ё ин ки не. нидаблогерро, яъне ки нидаблогер гуфта одамое ки хайхтон мефаҳмед нидаблогер. муҳим ки мавзӯи муҳимай тамошош кунанд. ай куҷое ки як чиза ёфт мегира мепартоя, чизе ки дар ҳамҷо гуфтагиан мегира гап мезана, тафтиш нокарда, ягон манбаъҳое ки ба боварӣ ҳастай аз он ба манбаъҳо ногирифта. як одамам агар партояша мегира мепартоя, ӯ дама мепурсанд чӣ гапай, дар бораш гап мезанам. хеле ҳам бадае. ва бисёр бародарон мепурсанд дар бораи блогерӣ, чӣ гунае ки шумо медонед ман курси блогерӣ дорам. мепурсанд ки мисол бародар ман мағоза карданиям ва мехоҳам ки мағозаи хидмат тавассути сайтҳо, тавассути блогингӣ мисол пеш барам. оё дар курси ту дар бораи ҳамин чиз ҳаст? яъне ки бародар ту агар ки мағозата бихоҳӣ ки реклама кунӣ, ту метавонӣ ки аз дигар блогерҳо реклама бихарӣ. ин як. дуюм, ман нишон метиҳам блогер шидана. барои мисол, ту агар машай, тасаввур кун ки ман мағоза дорам. чӣ кор мекунам? худам мағозаи хидмат дар бинандаам метавонам ки тавсия батам маҳсулотша. ба мисли оне ки ту маҳсулот дорӣ барои савдо, дар бород мисол ягон сару либос, ягон чизи дигар, маҳсулоти ман, курси ман. чӣ гуна ман курси хидмат метавонам ки пешниҳод кунам дар канали худам? оё ман агар блогер намебудам, метавонистам ки маҳсулоти хидмат пешниҳод кунам? метавонистам танҳо дар як ҳолате ки агар ягон кас дигар реклама мехаридам. дар ҳоле ки ман худам блогерам, маҳсулоти хидмат метавонам ки ягон кас реклама нахарида ба мардум пешниҳод кунам. яъне ки блогингӣ ин як роҳе ҳастае ки шумо дилхоҳ бизнеси худтона тавассути блогинг пеш бурда метавонед. яъне ки барои бизнеста бо блогингӣ пеш бурдан ту бояд аввалан блогер шавӣ. блогерӣ ба ту имконият метаҳад ки бизнеста пеш барӣ. як мавзӯи муайян интихоб мекунӣ, дар бораи ҳамун гап мезанӣ ва дар рафти ӯ метавонӣ ки маҳсулоти худта пешниҳод кунӣ. барое ки ба мардум як чи пешниҳод кунӣ, ту бояд як чи битӣ. ба мисли барномаҳои мо, як барномае ки ба мардум муҳимае, мардум мехоҳад бидонад. аммо дар курс ёд метам дар умум чӣ гуна ба ҷои мабушай. марҳамат, касе ки мехоҳад блогер шавад, дар якум комментария ссилка закрепид шудагиае ва умедворам ки дар саволи ин бародар ҷавоб додем. мегзарем ба барнома. дар таърихи ҳар дин кишвар Израили Эрон якумин борае ки чунин зарбаи даҳшатнок Эрон ба Израил мезанад. яъне ки минтақаҳои аҳолинишинда. садҳо хонаҳо дар Изроил осеб диданд дар натиҷаи ин зарба ва хеле ҳам миқдори зиёди зарбаҳо ба ҳадаф расиданд. чӣ гуна ки шумо медонед бародаро, аллакай 2 маротиба ҳуҷум аз тарафи Эрон ба Израил шидагӣ буд. асосан бисёр истифода шудагӣ буданд дронҳо, мушакҳо будану камтар. лекин миқдори зиёди ӯро чӣ гуна ки худи Израил мегӯяд 90%ша гардондагианд. ва фаромӯш накунед ки Израил бисёр вақтҳо дурӯғ ҳам мегӯяд. ба мисоли ҳодисаи аллакай рухдодагӣ ҳатто манъ мекунанд
навор гирифтана ва аз шаҳрвандон хоҳиш кардагиянд ки ҷойҳои осебдидара ва лаҳзаҳои худи ҳуҷума ба навор нагиранд. лекин гарчанде ки ин қадар ҳаракат мекунанд ҳифз кунанд то ки дигарон надонанд, зарар хеле ҳам ҷиддия ва мардум сабт кардагӣ албатта. яъне ки ҳуҷум ҳамин қадар даҳшатнок буд ки агар ки дар вақтҳои пешина гуфта бошанд ки 90% метавонанд гардонда, ин дафъар миқдори хеле ҳам зиёди мушакҳо расидагиай ба ҳамин дараҷа даҳшатнок буд ки тамоми кишварда бонги хатар эълон кардагиянд ва ҳама дар паноҳгоҳҳои зидди мушакӣ пинҳон шудагӣ буданд. ва бардор ҳамҷира дақиқтар кардан дар кора, вақте ки паноҳгоҳҳои зидди мушакӣ мегӯем, мумкин бисёр одамон фикр кунанд ки ягон ҷои махсусай тамоми халқа ба он ҷо мекушонанд, ҳифз мекунанд. Не бародаро, дар Изроил тақрибан дар ҳама хонаҳо дар дохили хона паноҳандагии зидди мушакие. яъне ки вақте ки бонги хатар эълон шуд, просто аз хонааш намебурояд. Тамом. албатта чунин кишвар ба мисли Израил бояд ки чунин ҷоҳо дошта бошад. Бар он хотире ки ҳамеша як ҳаста зарар мерасонад. албатта одамоиде ки кишварҳоиде ки зарар мерасонӣ бубо мезананд. او نشه خر ترسی که مایخیدم نیستن. яъне ки дар ҳама хонаҳо паноҳандагӣ сохтан ин маънои ӯро дорад ки аз аввал худшон тайёрӣ дидагиянд ки дигар кишварҳо қади чақ мешаванд. мас кишварҳои исломӣ қатӣ. با خدا میرم خدمت چی میگم؟ яъне ки ҳуҷум оғоз мешавад тақрибан соати 9 шаб ва то 2 шаба давом мекунад. ҳуҷум аз 3 марҳала иборат буд. дар марҳалаи якум сар дода мешавад аз Ироқ шахедҳои бесарнишин. лекин мутаассифона ӯро ҳамаша метавонанд бигардонанд. الإسرائيليون لإيحاء خلال الساعات الماضية في الدفعة الأولى هذا صاروخ يصل إلى الهدف. соати 1:30 шаб эълон мекунанд ки ягон кас аз назди хонаҳо дур нарава. барои чи албатта медонем ки паноҳандагиҳо дар дохили хонаанд. дар Ирон бошад дар ин вақт ҷашн мегирифтанд ҳуҷума. марҳалаи дигари ҳуҷум соати 12:42 шаб шурӯъ мешавад. албатта ки ин дафъар бошад мушакборон хеле ҳам бобарор мешавад. на ин ки ранги пешинае ки аз Ироқ бесарнишин ин дафъар боша ҳуҷум хеле ҳам бобарор мешавад, на ин ки ба мисли ҳуҷуми пешинаи ба мисли аз Ироқ ки бесарнишинҳоро қапида буданд. мушак бармехӯрад дар Телавив ба як бинои 50 ошёнаҳа ва дигар биноҳои дар атрофи ӯ буда ҳам осеб мебинанд аз пораҳои мушакҳо. албатта ки ҳаст хабарҳо дар бораи осеб дидани баъзе сохторҳои муҳими ҳарбии худи Израил ва фурудгоҳи Бангурион. лекин гап дар бораи оне астае ки чӣ гуна аввал гуфтам, Израил пинҳон мекунад. намедонам изо мекашад ки осеб дидагия, агар дигар ҷо боша мебурояд гап мезанад ки чӣ қадар осеб дидан, лекин Израил пинҳон мекунад, намемонад ки маълумот бирояд ба берун. аз ҳамин хотир дар бораи фурудгоҳ далил нест. дар бораи осебдидагон дар Телавив вақте ки зарба мезананд ба ин бино, ишам аниқ нестай, лекин чӣ қадаре ки имконият ёфтан хабарнигоро фаҳмида маълумот аз властҳои Израил, тақрибан гуфта мешавад ки шумораи осебдидагон ба 60 нафар мерасад. соати 4 субҳ дар райони Твери Израилам бонги хатар эълон мекунанд. яъне ки дар ин ҷамъ чӣ гунае ки дар кадр шумо мебинед, ман ҳоло рӯи экран мебурорум, тақрибан 9 одам осеб дидагия дар натиҷаи бархурди мушак ба биноҳои истиқоматӣ. ва албатта ки зарба танҳо ба Телавив расидагӣ нестай. чӣ гунае ки гуфтем, ҳуҷум мешавад аз тарафи Эрон ба тамоми Израил ва ҳамчунин Иерусалим дам мерасад ва базаи ҳарбии Телнов ва ҳамчунин зарба дарёфт мекунад объекти ядерии Димона. Эрон мегӯяд ки хеле ҳам осебҳои ҷиддӣ расондагия ба ин объекти ядерӣ, лекин Израил рад мекунад ин кора. бале бародаро, бо як бор дига мегӯм, ҳамагонда ҷолиб ба назар мерасад барои чӣ маҳз Израил чунин феъл дора ҳамеша, яъне ки рад мекунад дар бораи зарарҳои дидагии худаш. ман фикр мекунам ки ин ҳам як стратегияи дигаре ҳастае ки мисол дигар кишварҳое ки аз ҷанг агар ки осеб дида бошанд мебуроянд меган, ҳатто як баъзе кишварҳо баръакс осебҳои худшона зиёд меган, чунки ҳарифа бештар гунаҳгор кунанд ва бештар ба ҷавобгарӣ бикашанд шаванд. лекин Израил баръакс кам мекунад, агар ки осеб дида бошанд меган надидаем. барои чӣ хотир? ман фикр мекунам ин танҳо як сабаб дорад, яъне ки худша зур нишон буда, ин ин қадар сабаб дорад, яъне ки худша заиф нишон нада дар
назди дигаро ва ба ҳарифаш нишон буд ки мақсад ту ҳами қадар зарба задасти нама истодагим ин амада ягон осеб расидагӣ нестай. Лекин дер ё зуд шикаст мехӯрӣ. охир дер ё зуд шикаст мехӯрӣ. то куҷора меравӣ? гарчанде ки шаҳрвандот ҳам нагӯй ки ба навор нагиран, мо дидем куинада навор. дар шаҳри Рамадган 9 бинои серошёна куллан ба хок яксон мешаванд ва садҳо одамо ба ҷои бехайф кучонида мешаванд ва 26 одам осеби ҷисмонӣ мебинанд. Министри қувваҳои мусаллаҳи Исраил Кац мега ки Эрон нуқтаи сирха гузашт. Тамошо кунед бародаро, и чӣ гуна ба назар мерасад? Яъне ки аввалан хичон зарба мезананд ба Эрон, нуқтаҳои муҳим ва шахсҳои муҳими ҳарбира мекушанд. Вақте ки Эрон ҷавоб метиҳад, мегӯянд ки шумо тамоми хатҳои сирха гузаштед. Инаш як тараф беста. Ин қадар қатлҳое ки дар Фаластин рух дод, ино чӣ? Яъне ки шумо хати қирмизиро гузаштед вообще-то. Сирх як тараф беста. Биньямин Нетаньяху боша баромад кард дар бораи ҳуҷуми баъдӣ гап зад. наша хар турси кӯмай хидм нестак. Биён хубтараш гӯш мекунем, ман шумода тарҷума мекунам ки ин хар чӣ мега. Мардуми Ирон ва мардуми Израил рафиқои беҳтарин буданд аз вақти кираи бузург. ва вақт расидагие ки шумо бояд якҷоя шавед атрофи байрақи хитон ва атрофи таърихтон ки бархостагие ба хотири озодитон аз зулм ва режими зулм. Яъне ки тасаввур кунед бародаро, Нетаньяху муроҷиат мекунад ба халқи худаш, не ба халқи Эрон, ва худи халқи Эрона ба зидди режими худшон нишон метиҳанд. Яъне ки нигоҳ кунеда бародаро, дар як ҳолат чӣ гуна мешавад, бисёр ҳам стратегияи Израил ба рафтори Момаҷону Лангулишон алоқамандӣ дорад, яъне ки монандӣ бисёр дорад. Яъне ки чӣ хел? Нигоҳ кунеда, ман барои чӣ мегӯм? Мисол мегирем, вақте ки байни ма Лангулӣ ёки Момаҷон ёки дигараш ягон баҳс мешавад, ягон мавзӯе ки маълум ай. Мисол ма гап мезанам дар бораи оне ки барои чӣ ту тӯҳмат мекунӣ ва дар ҷавоб бояд бироя бига ки тӯҳмат намекуна, ё ин ки барои чӣ тӯҳмат мекуна, ё ин ки далили тӯҳматша бига. Лекин ӯ дар ҷавоб мебароя, мега парвоза як куҷодай. Он ки дар ҷавоб мебароя мега ки падару модари ҳамин дар куҷоай ки ҳамира раҳ бигиранд. Яъне ки ҷавоб ҳамин хеле дар воздух мемонад. Яъне ки Израил ҳам ҳамин кора кардаистад. наша хар турси кӯмай хидм нестак. Худаш аввал зарба мезана, баъдан ҷавоби зарбаи худша албатта ки мегира. Хоб, ҷавоби зарбаи худша мегира, худаш зарба задагиай. Дар ҷавоб бояд ягон чизе бига ки маҳз дар ҳамин кор дахл дошта боша. Лекин не, мегзара дар дигар масъала, дар бораи режими Эрон. Аз як тараф агар бести фикр кунам, мисол мардуми Эроне ки ба режимшон розӣ нестанд, метавонанд ки чӣ? Як позитсияро бояд интихоб кунанд. Ё ки ба режими худшон розиянд, ё ин ки розӣ нестанд. Дар ҳолате ки розӣ набуданд, ба тарзи автоматӣ дастгирӣ мекунанд кира? Бале, Нетаньяхуро. Яъне ки ин як чӣ хел бигӯм шумо дама? Майра қабқони мантиқӣ мегӯм. Яъне ки вақти одам да интихоб дода мешавад, ҳо ё ин ки не. Саҳим интихоб ҳастае ки ҳар одам наметавонад. Медонед саҳим интихоб кадомай? Ягонташ. Яъне ки дар ин ҳолат медонад ки бисёри мардуми Эрон дар режими худшон розӣ нестанд ва ҳамун мардума ба зидди худшон кардаистад, ки дар натиҷа бурд мекунад. Яъне ки мардуме ки зидди режими худшона ба тарзи автоматӣ бояд ки дар ин мантиқ тарафи Израила бигиранд ва Израил ҳамин кора кардаистад. Лекин ман фикр мекунам ки дар ин ҳолат бояд чӣ кор кунад мардуми Эрон? Агар ба зидди режими худшон аст ё ин ки тарафдори режими худшон аст, фарқ надорад. Бояд дар ин ҳолат бига ки ҳоло як тараф бест. Чизе ки ҳаст нест, ин дар дохили кишвари моай, яъне ки бигем ба мисли кори оилавии моай. А ту дигар оилаи ҳоло. Мо аввал тура ҷавобта метиҳем ҳама каса, баъд масъалаи худмона мебинем. Ин тасаввур кунед ки шумо дар оилаи худтон соз набошен, як оилаи беруна зидди шумо боша ва бо шуморо бига ки ӯ акай калонит, тура бига ки тура бад кардагӣ буд.
ва дар ин ҳолат беса тамошо кунаву диққатиякаи худ ҷамъ кардан бигирӣ. Не, диққатиякаи худ душмани дӯсти фарқ надора. Якҷошин аввал ира бишапен. Баъдан бо якҷоя мешин дар оилаятон кадоме ки мақсад зарар мерасона, осеб мерасона, баъд масъалаи ӯро мебинӣ. дар ин ҳолат шумо чӣ хел бугум? Мустаҳкам мемонед. Мустаҳкам дар дурун ихтиёр мемонед. яъне ки ҳоло гапе ки ман задам мумкина бисёриҳо фикр кунанд ки бародар таҳлиле ки ту кардӣ чунин кор карда намешава, яъне ки гарчанде ки Эрон боша мардуме ки зидди режими хичон боша ва ё тарафи Израиле дар ин ҳолат намегирам чӣ магар девонан. гӯш кунед, шумо даволо ман як мисол меорам, роҳат мекунед. Бовар карда наметавонед, лекин дар асл Премьер-министр Израиля поддержал сын последнего шаха Ирана Реза Кир Пехлеви. Пиздец. ин шахс дар Амрико айни замон истиқомат мекунад. Премьер-министри Израила дастгирӣ мекунад. Роҳат карда накард. Чӣ гуна таъсир мерасонад чунин қабқони мантиқӣ?